Ekol Kabut. Ekol Kabut. Ekol Su. Stop. Tatami raqami 2 Xesti. Tatami raqami 2 Xesti. Xo'p. Mahmadaliyev Ziyoratcho дар ин муҳориба ғолиби муҳориба дониста шуд ва як қарсак барои ҳар ду варзишгар. Рост хонатон биро. Sork. Sork. Stop. ба татами даъват карда мешавад. дар вазни 35 килограмм Варзишгар аз Варзишгаро. Кунҷи Сурх ва усули ҳуқуқи Туйчиев калами Нержан Evolution Кунҷи Сурх Шлеми Сурх ва Ғалиб. Баҳодурзода Муҳаммад Фархор Кунҷи Кабуд Шлеми Кабуд.